Салом алейкум. Савол доданд, ки дар як навор кун мақсад шароити Европара нашуд ремонти хона. Бисёри баъда як бародар комментария кард, бисёр навист, ки европейский стил, мисол кадом устои дар хона ремонт карданӣ бошем, тамос мебурӯем, мега европейский намечи сумш ихеляй нархҳои ҳархела мегамон. Ана бародаро нигоҳ кунед, ҳозир ман инами абой задагиай стилша бинед. ҳозир ман рангоша нишон медиҳам. баъд ана инамиш абой задагиай хубиш чие, ки айтори абой бо эмулсия кардагиай. Стикша мисол намедонам чӣ хел абоя, якам авқа ремонта тасаввурот надорам. Ремонти хона ина фақат ҳамақаш маъқул шид, ки абой мекунанд, абой мезананд, ана айторро бо эмулсия мекунанд. Мисол яке сиёҳ мешавад, ягон кас мисол меҳмони ягон хонагиро такя мезананд, ана мисол сиёҳ ё ягон ҷазир мешавад, бо айторш метавонанд эмулсия кунӣ. Бо як падбор мекунӣ, ранга як слои дига мезанӣ. Ҳамихел тон дариданша мисол хела метавонӣ истифода барӣ. Ҳамақаш варианти хуб, хеле мери. ҳамон чиз рангша дигаргун кардагианд. Европа чӣ хеле ки дар ресторанои мо хеле условий ай. Духовка шавид микроволновка намоидай. Хай в общем шароит хуб, ананас. Ина чизо. Яке чизоро айба нишон додам, неки хай савол додӣ. Ҳама условияш хади, ҳама нағз. ҳама чизо ягон хел шикоят нест. Мақсад кофемолка в общем. Инҷо харпарш мамедӯзи гуфта пойин инҷо обша. Тайёр карда метия, та ягон ҷои чиш нест. Инаме хеле условия дад, ки бародар. Ина вентиляциони. Ами ҷо шакида мез дида, ами чизошон мисол ҷазир нашава. Хеле бародар. Чиз решит бо нависен, бо ягон наворчо карда мешитем то. Неш барои посуда масуда будай.